Салом алейкум, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Бародаро, чӣ хеле мебинен, и аввалин навори моай дар ҳами дохили ватан, мегӯем, дар Тоҷикистон. Мо дар пеши ҳами апа қарор дорем. Мо дар муроҷиат кардам. Ҳами апа вазъиятш безеба, ягон мардинае нестае, ки бигӯем тавобат кунад хича. Боз ин апаҷон худаш гап мезанад, чӣ мушкилӣ доранд, мисол, чӣ касалай, фарзанд дора бо иҷада. Вазъият чун беҳад дибад, бигӯем, безебайда. Ана баъд ҳамиҷае ки мебинен, и хонаи хичон нест, иҷа ҳамчун квартирант дар ҳамиҷа мешина. Хона ҳолиш беҳад безебай. Ҳами як боронгарӣ шава, мумкин хона чап мешавад. Ай маҷбурӣ дар ҳамиҷа шиштагианд. Бози апа худаш бо пурра карда мефаҳмона. То охири видеора тамошо кунен. Кадомед ки метонен, кӯмактона бирасонен, наметонен, хоҳиш мекунам, гапи лишний дар кор нестай, ягон гапи безеб наген. Кадомед метонен, ади ақал лайк монен, видеора паҳн кунен, ки ҳами апаҷона кӯмак кунад, чунки моро ба чӣ бигем, ба як нияти файрод кардия, ки ягон сум ҷамъ шавава, бигем, тавобача кунад. Фақат ай барои Аллоҳ кунем, чизе мекунем. Ин апа бо худаш мефаҳмонад. Ассалому алайкум. Ман соҳиби чор фарзанд. Имрӯз маро зиндагӣ зур оварда, ки болои экран бубрам. Ман хона надорам. Москва рафтам, як сол истодам, омадам. Дар Москва ғалтидам, 25 миёнам шикаст. Омадам бо бабулаям фарзанд дорам. Имрӯз на хона дорамам, на ягон чӣ. Мехоҳам, ки ҳами одамое, ки маро тамошо мекунанд, я ёрдам кунанд, ки ман ҳами соҳиби як хона шам, ҳами як тавбат кунам дар болои фарзандо, ки ҳамиё бепарасторон, ҳамиё намонам бесоҳиб. Ин бехонагӣ қина. Инҷа сир мекунанд, инҷа сир мекунанд, дар қалабрхонаҳо мешинам, ремонт мекунам, соз мекунам, бо мехезонанам. Дигар намедонам, ки куҷо бирам. Лоқпалма мебурам, дар берунам ҷазир мешавам. Ман лоқпални надорам. Охи чор ҷағали кунои мардуманд. Имрӯз танам ба дарда, мебурам дар кӯча, рам берун. Раисмон мега, бада касалӣ дар кор нестай. Дигар намедонам, чӣ кор кунам. Не ба ман я продукта, на я зиндагӣ, ҳечи надорам. Илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ки ҳамин фарзандои ман дар кӯча мемонанд, маро ёрдам кунанд, ман соҳиби як хона шам. Ҳаминро дар кӯча ҷамъ кунам ё дигар ҷое рафта надорам. Бародаро, кадоме ки агар камакак дар вуҷудаш, бигем, инсоф дошта боша, хича мусалмон буга, валло, и апара аллакай худаш, бигем, дарди ира ҳис мекунад, дар чӣ ҳолатай. Ман медонам, аки барои ҳама, бигем, пул ёфтан чӣ қадар қинай, не ки апа мардина нестай, ки дар қанатш бошаву, бигем, ай ҳамин мушкилӣ бибурояд. Кадомед мекунен, барои ӯ дунётон мекунен. Ман медонам, кадомед хайр мекунен, аму ризқи фарзандотона хайр мекунен. Шумо дар ягон рай бад, бигем, чи на дар қимору, на дар нав эфири тиктока, дар дигар ҷо не. Просто ҳами апара ҳамчун апаи худмон, як модари тоҷик, фақат дастгириш кунем. Ин ҳами ҷияна дидем, ин ҳами ҷияни майдака, биби Марьям. Ин ҳами ҷиян дар Ғуломҷон 93 блогер дар тикток аст, дар ҳамун муроҷиат карда буд ва ягон ёрдам шида, ягон қапа? Як 400 сум ёрдамшон шида. Медонем, ки ӯ 400 сум ҳичи намешава ҳамин леченида. Ман худам духтарчам, ки дар больница буд, духтарчам, ки дар беморхона буд, ман медонам, ки масраф, бигем, беҳад бисёр мешава, ӯ ҳичи намешава тавбат карданда. Лекин ҳамуш дани шукр шида як 400. Хел, бародарҷоно, хоҳиш мекунам, и хитон медонем, ки не қариб 2 сол шид, ки ман дар дохили Тоҷикистон видео намекунам. Ман дар Туркия будам, аки навина омадам. Аввалин нафар ҳами апаҷоне, ки мо дар муроҷиат кард, омадем. Мо худи ай ҳамадонӣ хестаем, ба ноҳияи Муминобода омадагием. Бисёриётон медонем, ки рай камним нест. Чӣ қадар рай дуру дароза. Ина мо ба хотири ҳами апаҷон омадаем. Хоҳиш мекунам, кадомед ки кӯмакам метонед, кӯмактон накунед, наметонед, ҳадди ақал лайк монед, комментҳои хуб нависонед, чандта метонед коммент кунед. Иншаалло, ки ҳамун паҳн мешавад. Анам чанд қа видео паҳн шид, ҳамун қа апаҷона ёрдам мекунад. Ман мисол ҳамчун як модари тоҷик медонам, ҳамчун як апаи худам медонам. Ҳами апара омадам, ай барои Аллоҳ камера кардастам. Дальше Аллоҳ медонад. Бисёриётон фикрҳои чӣ мекунем. Ман, алҳамдулилло, дута духтар дорам. Ман намехоҳам духтарои хидма ба пули ҳаром бихӯронам. Баъзе чиё ҳаста, медонам, дилшон дур мерава, намекунам. Мега, фикр мекунам, ман картаи хидма мемонам, барои худам кор мекунам. Ягон фикр дур нарава. Чизе мекунем, ҳами апаҷон дамия. Апа, карта дуру ба дишабес? Ҳамун номери картатуна бигем. Дигар шарте. Биё, Душанбесития чизе боша, Амонатбанкай, чтобы ҳами ёрдамтон када битонам. Ку хоҳар, бигем, ку боша. Душанбесити камтар проблемаи сумгирӣ ва сумчикинӣ, камтар проблемаи, медонам, ахна мешава. Кадомиш боша, Душанбесити ганда проблема. Нолу чӣ хеле будакам чи. Ҳамун номеротон як бор бигем. Номери карта 016 23 47 47. Як бор такрор кунем. 016 23 47 47. Ҳам Душанбесития, ҳам Аманатбанка, ҳам Эсхата. Ҳар сеш ҳамун даям пайваст. Ба ном насаби кӣ мебурояд, апа? Ҷобирова Гулчера худам. Ҷобирова Гулчера. Хоб, бародаро, ана хай, хитон медонед, ки ҳами Душанбеситӣ ҳамаи вақт проблемай нашид. Агар Душанбеситида метавонед, Эсхата, Амонатбанк, дигаро шуда партоен. Ҳами рақамда чандта ватсапуна ба ҳамоай. Ина бо ватсап ҳам дошта, занг бизанен, айҳолш пурсен. Дар нояи Муминободай кадомид метавонен, мисол, бо ягон харид мекунен, а ҷияноина дидесен, метавонен ягон харид кунен. Иншаалло, савоби калон мешавад. Харид карда миен, айҳолшон як хабардор мешен. Иншаалло, беҳтарин савоб ай. Ягон ҷо кор намекунам. Хайнаки хай, кӯдакҳоро сер кунам. Ягон зиндагӣ ман надорам. Ами як ёрдам мешава, ки ҳам соҳиби ягон хона шавам, ақаллан амёра ҷамъ кунам. Ай бехонагӣ қинаёра ман ба гишнагӣ калон кардам, дар кӯча истодам, калон кардам. Неки бехонагӣ қина. Ҳама намиро хуба дадан берун будан, бо дар дили чӣ дидо, бо дар хона мон шуд. Ина хона ҳама кафидагиян. Мегӯям, худ дар боло чапа мешавам, мегӯ, хато чапа шидан шуда, чӣ кор кунам? Ҳамун дунё мегӯем состарайда. Шукрона мекунам, ки ҳамёни ҳастан. Агари ба ёра чӣ кор шудам, куҷошон мебарам? Ин дарди шуморо, апаҷон, нафарое мефаҳмад, ки ами вазъият, бигем, ай сараш гузарондай, ӯ бо хубтар хита дарк мекунад. На ин нафарое, ки хонаи хел чиза зиндагӣ карда, намефаҳмад чиза. На даст пустам шикастагӣ, каҷала, миёнам каҷала, нама бастагӣ, мехедум, ларзда ларзда дар ҳамиҷа. Баъд духтуро гуфтанд, ки мақсад, агар ҳамин маблағаш боша, шумо лечение мешед, гуфтани хеле? Ҳамин аввал клуб рафтум, омадам, тари гуфтанам дига, охирам ҳама ҷо месӯзам, бо миё мебинам, бехонагӣ, бедарин, ҳамин дига намедонам. Медонед, ки апа, ин ҳамин фикри бехонагӣ, ин ҳамин чӣ касали одам мешава, ай фикри бепулия мешава. Аксарияти ҳамин касалиҳо, ай бигем, бепулия. Духтур да хоб кард, ягон раз пайваш доруро накашид, ай фикри асаба ана лахта. Мефаҳмам, ки не вақт. Иншолло, ман боварӣ дорам, ки бародарои тоҷикмон ҳамаш ёрдам мекардагиай. Алҳамдулилло, дар ин ватани тинҷ оромози ҳамаш тиҷораткор, бачаҳои ёш, ҳамсолои мо тиҷораткоранд. Ҳичи не нахоҳ, ҳамин 10 сум ёрдамат ка натонад. Одами шастае, ман худам ина 2 сол шида ҳамин хел видео мекунам. Баъзеша, Аллоҳ шоҳида, натай ҷош да 1000 сума мепартоя. Гуфти гапҳо, мега, апаҷон, буги лечение та. Омада ҳамҷа як бача омада, гуфт, ки ман киям, айнаи тараф соле ҳам гуфтан, 1000 сумон битен, камера мекунам. Чеда хона апа хоҳарам зимистон будам, камера карда, 1000 сума гирифт, рафта, ҳеч надидем. Анаму одам мошенник будан. Анаму одам мошенник, айноми Солеҳин. Баъзеш айноми мегам ҷияни Раими ғармӣ ё намекиям фреб мекунанд. Ӯ, иншаалло, ки як рӯз, на як рӯз бигем, дар қабиё меғалтанд, ё ки ҳамун сум чанд баробар мезана, шикоф шуд. Ғалти дадамодам, қапидашку пара дига шикам операция кардам, ба чиркова ба хашилан рехтеса дар бозор рунам хеле қоқ. Як телефон шуд, хеле Кӯдакои ман чанд сол дар хонаи одами апау хоҳарам будан. 6 сол шид манам тариқ. Қинай, ба худо, апа, беҳад қинай. Хай, иншолло, ман бовар дорам, бародарои тоҷик, шермардо ҳеҷ вақт шуморо дар ними раҳ намемонанд. Иншолло. Ман медонам, аки Россияда кор кардан қинай, сум ёфтан, не ки аму мисол ҳамаш дар ӯ вазъият нест ку. Ҳаста нафарое ки вазъияти хуб дан мебинанд, мега ки ҳамин ба ҷои апаам боша, ҳамчун як модари тоҷик. Ҳеч не, дар шумо дилшон насӯзад, нахоҳед дар ҳами ҷияно дилшон насӯзад. Мисол, иншаалло, ман боварӣ дорам, ки ёрдам мекунам. Ба хости Алло, ҳеҷ вақт ноумед нашед, иншаалло, ёрдам мекунам. Хай, ки наи хоҳар, хоҳартон ку, хоҳара, ман вазъияти худма фаҳмондам, ки дар чӣ ҳолатам. Аллоҳ шоҳида, ман худам ай дастам омадира мекам, не ки вазъияти ман гем камтар чӣ буд. Ман фаҳмондам ӯ хоҳара, ки амиқа метавонам, ки биём навортон кунам. Мисол, хайна, бародаро, иншолло, якҷо шаванд, 10 сум, 20 сум ҳам ҷамъ мешавад, ягон суми хуб ҷамъ мешавад, ки ҳам гем ҷияно бо хирсанд мешавад, ҳам худтон лечение мекунед. Хай, одамия яке мебинед, ягон нафар дар ҳамин Нунободай хонош, бигем, ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад, чун Россияда мега: «Апаҷон, биран ҳамн хонаи мо да бес». Мисоли хеле нафаро ҳам ҳаст. Хеле Аллоҳ худаш, бародаро, бо як борига мегум, ҳамчун як ҳаста, як хел беақлое ҳаста, ки апа даволи баъд ватсап шуда, бигем, занг мезанад, гапҳои нодаркор гап мезанад. Ҳамчун як модари тоҷик, як апаи худмон, хоҳари худмон бидонем, мисол, кадомит бошем, пеша, бигем, телефон кардан, аввал хонаводаи хита фикр кӣ, оилаи хита, духтари хита фикр кӣ, баъд апада занг биза. Ҳамчун як мусалмон ай ҳолаш бипурс. Ами ёрдам ка наметонӣ, апаҷон, чӣ ҳол дорӣ, саломатӣ чӣ хела? Ин ами худаш як қувватай барои ами апа, як шифоай, бигем. Барои ами гапи лишний дар кор нестай. 1 сум метунӣ, 10 сум метунӣ, чанд суме ки зурат мераса, хайр када наметунӣ, дуои некам хайрай. Биги, видеои апара дар ватсапет история ки, як группаҳо да партош, биги, як, бигем, комменти хубаш ки, лайк бимон. Иншаалло, ту сабаб мешава, видео паҳн мешава, ами апаҷона кӯмак мекунад. Фикр мекунем, видео дар рӯзи баъд мешава. Апаҷон, амун нафарое ки кӯмактон мекунад, як дуошон тенапа биё ку. Касмора ёрдам мета, эмону баракат шуда, амин, Аллоҳ. Як дуои гахтон, апаҷон, ҳамчун як модари тоҷик дуо битен. Ҳамин одамое ки тамошо мекунанд, хайр мекунанд, Парвардигор Худоҷон хошу накунав, дар дилшон бидозад. Парвардигорам, фарзандои маро, Худоҷоно, имону баракатшон битав, мусофироро ҳамаро дар дилшон бидозад, як ёрдам кунанд, ама соҳибия хонашам танима саат шавад. Омин. Бародаро, илтимос, ман ин хоҳарҷона фаҳмондам, ки худам лечение кардастам ина ва Аллоҳ дастом ҳисоби асаб ранги мусафеди 80сола меларза. Чӣ кор кунам ман? Ва Аллоҳ, вазъияти худам камтар безе буд, не ки ба хотире ки ҳами апа ҳолиш, бигем, вазъият чи, ман, алҳамдулиллоҳ, ака, ба қарзи қавлаам боша, ман мекунам, проблема нест. Не ки апа мардина надора, баъд ай қарз кардан, қарз ира ки метам? Мисол, ман мардакам, ма бо лечение кам мерам, кор мекунам, и апа чӣ кор мекунам? Майли, хотири и рай дароз омадана и чиза намебинем, хотири апара намебинем, ади ақал ами ҷиянора хотири ҳамё бикунем. Ова, хотири ин ҳами фарзандош, ин ҳами ҷиянора ина дидестем. На ба хотири ман, на ба хотири апа, анде ба хотири ҷияноам накем, ба хотири ӯ дунётон, ба хотири Аллоҳ ин ҳами апаҷона кӯмак кунем. Фақат ин хоҳишай ма бо мегум, и аввалин навори ман баъди Туркия омаданам, аввалин навори ман ин ҳами апаҷонай. Аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша. Видео дароз бад нашава, рай мо ҳам дурай, мо ҳам биброем, бо ҳаракат кунем, бирем. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Кадоме ки ҳами апаҷона ҳамчун як модари тоҷик, ҳамчун як апаи хитон, як хоҳари хитон, як духтари хитон кӯмак мекунед, Аллоҳ ҳами яктона ба ҳазор баробар кунад. Худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. Иншоалло, апаҷон кӯмактон мекунад. Хуш бошед, Аллоҳ ҳаматан нигаҳбон бошад. Хоб, апаҷон.